Соат 3-и шабай. Очама сахт ёд кардам. Мехоҳам садоша бифаҳмам, то каме ҳам боша қалбам ором бигирад, чунки ягона садое, ки бо шуниданаш қалби ҳар як фарзанд ором мегирад, ин садои модаре. Ҳозир зангиш мезанам. Телефони мобилии муштарии муваққатан хомӯш карда шудааст. Мутаассифона, телефони модар кор намекунад. Ин дарди мара ҳама одамое мефаҳманд, ки модарошонро аз даст додагиянд. То вақте ки модартон дар қайди ҳаётай, ба қадриш бирасед. Ҳар чизе ки мега, хоб бигем, чеҳраи мисли моҳша буса бизанед, дастои меҳрубонша чӣ қадаре ки метонем буса бизанед, чунки худои накарда Худованд модара аз мо гирифт, дига бар намегардонад. Дига болои сари мазораш мерему зор зор гирья мекунем, санги мазорша буса мезанем, дига фоидамон надорад. Дар зинда буданаш ба қадраш бирас. Ба Худо қасам, баъде ки модар аз дунё мегузарад, бо як садое, ки «Бачаҷон» мега, фарёдат мекунад, зор мешавад, вале афсӯс, дига намеёбӣ.